رسول أكرم صلى الله عليه وسلم کی من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاع له من النور بين الجمعتين رسول أكرم صلى الله عليه وسلم فرمضانك حركسك روزي سيدي جمعة سوري كهف راتي ود بكراء барои ва аз ҷониби алло нури ато карда меша байни ду ҷумعа ни инсон нуронӣ мегарда байни ду ҷумعа бо мухотир дӯстони азиз сураи кафро ҳар як мо у шумо бояд рӯзи сади ҷумعа тиловат бикунем в дар дигар хадиси расули акрам л وсм фармудаанд ки алҷмعат или алҷмат мукффират лима байнаум аз ин ҷумعа то ҷумаи дигар ҳар гуноҳе карда бошем гуноҳи сағира аллаҳи маннон ҳамаи гуноҳони моу шуморо авф мекуна ба аму хотир ҳар вақте ки рӯзи саиди ҷумъа ҳар як каси моу шуморо нидо мекунанд ба сӯи намози ҷумъа бояд мо ҳамаи кори худро бугзорем ва ба сӯи намози ҷумъа барем алла субана ватаа тамоми амалҳои кардаи моро дар ин ҳафта қабул бефармояд худованд аз тамоми риёҳо аз буғзи кина از تمام غشاشی خداوند، هر یک مو شما را بوم باشه و از دعای صالحتان فراموش مکنین بینی بین خطبتین که وقتی دعا هست وقتی ایجابتی دعا هست همون لحظه شخصانی که بیمار هستن از الله سبحانه و تعالی طلب کنین که خداوند برای شخصانی که بیمار هستن برای اونها دعا طلب کنین که خداوند هر شفای کامل و عاجل عطا ки мо ки бародар ҳастем ки мо муъмину мусалмон ҳастем бояд дар ҳаққи бародари мо дуо кунем кадоме ки бемор аст аллоҳ унҳоро шифои комили оҷил ато бифармояд ва шахсоне ки бефарзанд ҳастанд худованд унҳор фарзандҳои солеҳ ва солиҳа ва солим ва солима насиб гардонад ки унҳо ҳамеша дар тоҳати ибодати аллоҳ бошанд ва хизматгори падар ва модар бошанд итоат кунанд падар ва модари худро ва касоне ки да ғарибӣ астанд дуо кунем ки худованд даизқда касбкори унҳо ризқи ҳалола худованд насиб бигардона худоя онҳоро гон кас н фреби наиранг накуна в пулҳои унҳоро кидат накунан н чи мушақати аст ки арбигм дар ҳарорати хиники ки бист градус бист панҷ градус ас инсонҳо еброндар хники бигм мебуроян инсонҳо кор мекунан بعضی حالات 20 گرد و 25 گرد و سای در بیرون میبرن کار میکنن این ما متاسفانه بعضی بدبخت ها پل ها رو میگره و کیده چون میکنه با بزه میانه که کی کیده چون میکنه با دشنام شون از بگیم کارخونه بیرون شون میکنه و میگه که کدامت که زور هستین زور فیرات کنن زوری ما الله هست با الله که دست به دعا میکنن دعای مظلوم قبول است ثلاثه دعوات لا شک فيهن ست دعای است که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمود که در اونها یگان شک شبهه نیست اونها نزد پروردگار صراحتن اجابت است یکی از اونها دعای مظلوم است یکی از اونها دعای پدر و مادر است یکی از اونها دعای مسافر است با خاطر در کجایی که پدر مادرین ما و شما حیا هستند همیشه دعای اونها را بگیریم ва ҳар вақто ки як мусофира мебина аз ин шара шар меоя ҳаракат кунемки дар хизмати нҳо бошем васа унҳое ки мо зулмаон мекунем фикрнадастадокзаакоеаса وخدر أموني الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال